Қатори чандин намоишгоҳҳои сайёҳии дунё, ки дар соли 2023 дар кишварҳои гуногуни олам баргузор гардиданд, бонуфузтаринаш намоишгоҳи ҷаҳонии сайёҳӣ World Travel Market ё худ бозори умумиҷаҳонии сайёҳӣ буд, ки ҳанӯз аз соли 1980 маъруфтарин ҳамоиши сайёҳии олам ба ҳисоб меравад. Ин намоишгоҳ соли равон низ давоми 3 рӯз дар шаҳри Лондон, пойтахти Британияи Кабир, баргузор шуд ва бо шумораи зиёди иштирокчиёну даъватшавандагон назир надошт. Дар ҳамоиши маъруфи ҷаҳонӣ намояндагони ниҳодҳои сайёҳии зиёд аз 180 давлати ҷаҳон бо шумули роҳбарони бахшҳои сайёҳии мамлакатҳо, ширкатҳои бонуфуз, фурудгоҳҳо, меҳмонхонаҳо, ҳунармандону ҷаҳонгардон, намояндагони васоили ахбори омма иштирок намуданд. Дар ҷараёни кори ҳамоиш вохӯриҳои чандҷониба баргузор гардида, иштирокчиён табодули таҷриба намуданд, шартномаҳо ба имзо расониданд ва ба ин восита дар муаррифии имконоти сайёҳӣ ҳиссагузорӣ намуданд. Ҳамзамон маъруфтарин ширкатҳои хабарнигорӣ гӯшаи махсус ташкил намуда, бо коршиносону намояндагони бахшҳои сайёҳии кишварҳои олам суҳбатҳо меоростанд ва аз ҷараёни баргузории чорабинӣ маълумот медоданд. Ҷиҳати дигари ҷолиби ҳамоиши маъруфи ҷаҳонии World Travel Market он буд, ки намояндагони тамоми мамлакатҳо гӯшҳои худро бо таври хоса бо истифодаи техникаи муосир ба анъанаву суннатҳояшон оро дода буданд. Ҳайати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бори дуюм дар ин намоишгоҳи бонуфузи ҷаҳонӣ иштирок менамояд, бо дастури ҳукумати мамлакат, дастгирии сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Шоҳигарии Муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ иштирок намуд. Дар ҳайат раҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ, намояндагони дастгоҳи иҷроии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкатҳои хизматрасони самти сайёҳӣ, воситаҳои ахбори омма, корхонаҳои истеҳсоли армуғонҳо, меҳмонхонаҳо, муассисаҳои таълимии соҳавӣ шомил буданд. Лозим ба зикри хос аст, ки бори нахуст намоишгоҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар чунин ҳамоишҳо ба андозаи бузург дар масоҳати 75 метри мураббаъ ташкил карда шуд. Лозим ба зикри хос аст, ки аз миёни тамоми намоишгоҳи сайёҳӣ, ки Тоҷикистон дар онҳо ширкат варзидааст, ин намоишгоҳ, яъне World Travel Market London соли 2023, як намоишгоҳи хотирмон аст, ба хотир ки калонтарин гӯшаи сайёҳии Тоҷикистон дар ин то ба имрӯз маҳз анамин гӯша аст. Ва бояд гуфт, ки дар ин гӯша аллакай тавре ки мушоҳида мешавад, тамоми ширкатҳои сайёҳӣ, тамоми меҳмонхонаҳо, тамоми харидорон аз гӯшаи Тоҷикистон дидан мекунанд, бо маҳсулоти ҳунармандон шинос мешаванд ва ҳамзамон бо ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон гуфтушунидҳо анҷом дода, бо онҳо шартномаҳо мебанданд. Як ҷиҳати дигари ҷолиб ин буд, ки аксари намояндагони кишварҳои олам бо пешниҳоди рақсу суруд ва анъанаҳои ҷолиби худ хотири иштирокдоронро шод менамуданд. Ин гӯё як фазои идонае буд дар чорабинӣ бо ҳашамати сайёҳии дунёӣ. This your body, put in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yeah, you sweet Me no dey for me yanga, oh yanga. No tell me no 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 no. Дар ҳошияи намоишгоҳ ҳайати эҷодии шабакаи телевизионии BBC World News дар бораи маводи видеоие, ки аз ҷониби ин шабакаи бонуфузи ҷаҳонӣ оид ба иқтидори сайёҳӣ ва тарғибу ташвиқи зарфиятҳои соҳаи сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия карда шудааст, ба ҳозирин тариқи рӯнамо маълумот пешниҳод намуда, онро барои истифода ба таври расмӣ ба намояндагони Тоҷикистон тақдим намуданд. To the glorious sun in Tajikistan, where music fills the air and tradition is alive with modern day passion, where the wild is free and freedom is in the air. Tajikistan, with love from altitude. Ролики омоданамудаи мазкур бинандаро ғоибона бо Тоҷикистон шинос намуда, барои омаданаш ба ин кишвар боис мегардад. Ҳамзамон дар ҷараёни чорабинӣ вохӯриҳои раҳбарияти Кумитаи рушди сайёҳӣ бо роҳбарони ҳайатҳо, ширкатҳои сайёҳӣ, коршиносон, масъулони шабакаҳои телевизионию радиоӣ, рӯзномаву маҷаллаҳои соҳавии дигар давлатҳо баргузор гардид. Ман дар бозори ҷаҳонии сайёҳӣ дар Лондон ҳастам ва ҳамчун як амрикоӣ аз намоишгоҳи Тоҷикистон дидан кардам. Тоҷикистон дар ҳоли ҳозир барои ҳама рӯйдодҳое, ки дар Осиёи Марказӣ рух медиҳанд, ва он чӣ мо дар 25 соли охир мушоҳида кардем, ҳам аз нигоҳи геополитикӣ ва ҳам аз нигоҳи рушди иқтисодӣ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад. Омӯхтани бештар дар бораи ин кишвар ва имкониятҳои беназире, ки он барои рушди бахши сайёҳии худ дорад, бениҳоят ҷолиб аст. Ба назар чунин мерасад, ки он дар роҳи дуруст аст. Ҳоло ин танҳо як масъалаи тарғиботӣ мебошад, ки дар Вашингтон он ҳамчун як кишвари амн барои амрикоиҳо эътироф гашта, барои боздид аз Осиёи Марказӣ таҷрибаи воқеӣ ба онҳо ба ҳисоб меравад. Ман намоянда аз шаҳри Лондони Англия ҳастам. Дар намоишгоҳи байналмилалии бозори ҷаҳонии сайёҳии Лондон 2023 аз гӯшаи сайёҳии Тоҷикистон дидан намудам. Тоҷикистон кишвари офтобӣ ва дорои манзараҳои ҷолибу назаррабо мебошад. Мардумонаш хело ҳам меҳрубону меҳмоннавоз ҳастанд. Ҳунари болову дастии қадимии ин мардум воқеан ҳам ҳар бинандаро мафтун месозад. Аз ҷумла кӯҳҳои сарбафалак кашида, олами набототу ҳайвонот, табиати афсункор ва шабчароғҳои маркази ин кишвар ҳар сайёҳро ба ҳайрат меандозад. Тоҷикистон бароям хело писанд омад. Мехоҳам ҳар чӣ зудтар ба дӯстону наздиконам ҷолибияти ин кишвари беҳиштосоро қисса намоям. Намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ ва ҳунармандони мамлакат бо пешниҳоди лавҳаҳои таблиғотӣ, маҳсулоти ҳунармандӣ, меваҳои шаҳдбор ва олами нодири набототу ҳайвонот ҷиҳати ҷалби сайёҳон ба Тоҷикистон ҳиссагузорӣ намуданд. Барои мо як мояи ифтихор аст, ки ширкати Асрори санг бо молу маҳсулоти худ дар ин чорабинӣ иштирок дорад ва тавре ки мо ба назар расид, аҳамият додем, бисёру бисёр як таваҷҷӯҳи хос доранд аз молу маҳсулотҳо, ба хотире ки ҳама ин сангҳои табиӣ мебошад, сангҳои табиии Тоҷикистони азизамон, бисёр як таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуданд. Ин намоишгоҳ барои мо фурсат медиҳад, ки мо боз ҳам шарикони нав ба нав пайдо намоем ва кори худро бо онҳо дучанд зиёд кунем. Ва инчунин мо дар оянда мақсад дорем, ки хатсайрҳои нав ба нав, ки хатсайрҳои он минтақаҳои табиию таърихӣ дорем, барои ҷаҳониён муаррифӣ созем. Хеле хурсанд ҳастам, ки дар имрӯза намоишгоҳ, ки дар шаҳри Лондон баргузор шуда истодааст, дар он ҳузур дорам, иштирок мекунам. Мо инҷо чанд нафар ширкатҳои сайёҳӣ аз шаҳри бостонии Панҷакент қарор дорем, то ин ки тамоми он маҳсулотҳои сайёҳӣ, ки дар ҳам водии Зарафшон ва Ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон дорем, ба монанди Ҳафткӯл, ба монанди Искандаркӯл, ба монанди дигар шаҳру вилоятҳое, ки хеле манзараҳои ҷолиб дорем, дар он инҷо омадем, то муаррифӣ кунем. Як самти муҳими рушди бахши сайёҳии мамлакат омода намудани мутахассисони варзида ва забондон ба ҳисоб меравад. Ин аст, ки дар доираи ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ вохӯрии масъулони Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ҷиҳати ба омӯзиш фаро гирифтани донишҷӯёни мамлакат ба муассисаҳои таълимии хориҷӣ ва ҷалби устодони варзида ба ҷумҳурӣ ба роҳ монда шуд. Якчанд муассисаҳои таълимӣ, илмии тадқиқотӣ ва ширкатҳои сайёҳӣ доир ба омода кардани мутахассисон, табодули академии донишҷӯён, такмили ихтисоси омӯзгорон, таҷрибаомӯзии таълимии донишҷӯён дар хориҷи кишвар, гузарондани форум ва конференсияҳои муштарак. Ва инчунин ҷалби сармояи хориҷӣ, пешниҳоди лоиҳаҳо ва омода кардани лоиҳаҳои муштарак шартномаҳо ба имзо расонида шуданд. We are very happy to meet our Tajik friends here again at WTM in London because Мо хеле шодем, ки боз бо дӯстони тоҷикистонии худ дар ин ҷо, дар бозори ҷаҳонии сайёҳӣ дар Лондон вохӯрдем, зеро чанд моҳ пеш мо тавонистем ёддошти ҳусни тафоҳумро ба имзо расонем ва бо ба роҳ мондани ҳамкориҳои Донишгоҳи Бреда дар Ҳолланд, ҷое ки мо бо ҷаноби Опанай будем, ва албатта Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. And successful cooperation between our two institutions. Хело шодем, ки мо намояндагони донишгоҳро дар Лондон ногаҳон вохӯрдем ва аз дидани дӯстон аз Тоҷикистон хеле хушҳол шудем. Дар Бреда дар аввали соли ҷорӣ ҳамтои ман дар симпозиуми сайёҳии Human Behavior ширкат дошт ва мо воқеан умедворем, ки дӯстии худро дар солҳои оянда бо донишҷӯёни Тоҷикистон ва донишҷӯёни Ҳолланд боз ҳам густариш диҳем ва ин ҳамкориро дар солҳои оянда ба роҳ монем, то ҳамкорӣ байни мо боз ҳам таҳким ёбад. Хушбахтона, ҳастанд нафароне, ки аллакай ба Тоҷикистон сафар карданд ва доир ба кишвари мо андешаҳои хуб доранд ва ба гӯшаи Тоҷикистон дар ин намоишгоҳ баҳои хуб ҳам доданд. من video blogger سیاحت و سفر هستم، travel video blogger، و ماجراجویی میکنم در مورد فرهنگ و جاهای دیدنی کشورهای مختلف. در سال 2018 و 2019 اگر اشتباه نکنم من به کشور تاجیکستان سفر کردم و سفرم رو از خجند باستانی شروع کردم و اومدم به جنوب تاجیکستان، خجند، بعد دوشنبه، پنجیکند، حصار، کلاب. اینا شهرهایی که من حضور ذهن دارم الان. تاجیکستان، خب ما ایرانی ها ارادت خاصی داریم به تاجیکستان، چون ما هم زبان هستیم و ریشه فرهنگی تاریخی مشترکی با هم دیگه داریم از قدیم. مردم کشور ایران مردم تاجیک رو خیلی قلبا دوست دارن و ما خیلی دوست داریم به تاجیکستان سفر کنیم. تاجیکستان قشنگی هایی که داشت، یکی غذاهاش بود، یکی نوع گویش فارسی که شما دارید. ما خیلی فارسی تاجیکی رو دوست داریم، خوش صداست برای ما. مهمان نوازی شما کم نظیره تو دنیا و من مهمان خانه های خیلی از مردم تاجیک بودم تو شهرهای مختلف. حتی بعضیاشون کلید آپارتمان رو با من میدادن که بمون هر چقدر که دوست داری، و صبح پا میشدم میدیدم یک دیس بزرگ از غذا برای من گذاشتن برای صبحانه، breakfast. ظهر همینطور، شب همینطور. یه سره ما رو مهمون میکردن خونه هاشون. چند تا جاهای مختلف رو بازدید کردم، مثل یه چیزی مثل اسپا، انگلیسی اسپا، اونجا رو بازدید کردم با یه دوستی به نام فردوس و در کل خوب بود. از نظر امکانات جاده‌های تاجیکستان جاده‌های خیلی خوشرو و قشنگه، به خاطر طبیعتی که شما دارین، کوه‌هایی که دارین خیلی قشنگه. منطقه پامیر خیلی خوبه، زرفشان، بدخشان، این منطقه اشتباه نکنم. بازار قشنگی دارین تو تاجیکستان و دوشنبه. اما فکر میکنم یک مقدار اگر امکانات بین راهی شما بیشتر بشه، این برای توریست جذابتره. یعنی جاهایی باشه که توریست بتونه بین راه در فاصله های کم اقامت کنه، خیلی بهتر میشه این. در کل تاجیکستان من خاطره خیلی خوبی دارم و دوست دارم دوباره به اونجا سفر کنم. نقطه قوت تاجیکستان طبیعتش هست. شما اگه طبیعت رو بیشتر و بیشتر معرفی کنید، افرادی که عشق طبیعت رو دارن 100% به تاجیکستان بیشتر سفر خواهند. این تجربه منه. Он чӣ боиси хурсандист, Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқтидори сайёҳии худ диққати ҷаҳонгардон, ширкатҳои сайёҳии хориҷӣ, коршиносон, намояндагони воситаи ахбори оммаро ҷалб намудааст. Hello Tajikistan. Greetings from London. Hello Tajikistan. Hello Tajikistan. Hello Tajikistan. Hello Tajikistan. Tajikistan. Hello, Tajikistan. Салом, Тоҷикистон. Tajikistan. Метавонем гуфт, ки иштироки дуюми бахши сайёҳии мамлакат дар ҳамоиши машҳури ҷаҳонии World Travel Market дар соли 2023 самараи хуб ба бор овард, зеро баргузории намоишгоҳи навбатӣ ва иштироки ҳайати Тоҷикистон дар он яке аз роҳҳои самараноки ҷалби ҷаҳонгардони хориҷӣ ба ҷумҳурӣ маҳсуб мешавад. Иштироки намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат ба муаррифии иқтидорҳои сайёҳӣ дар чунин майдонҳои намоишии сатҳи ҷаҳонӣ, ба ҷалби сайёҳони хориҷӣ ва ба ин васила рушд намудани соҳаи сайёҳии мамлакат мусоидат менамояд.